Келин, вақти пардохти пули барқ ҳам шудааст. Зуд рафта гузаронида биёед. Диси, буваҷон. Гӯш кунед. Ҳа. Шумо мана ҳаққони нағз мебинед, ве? Ҳаққони нағз мебинам. Чанд бор гуфтам ку, е, ман дурӯғ гап намезанам. Барои ман ҳама корро мекунед, ве? Ҳама семшида. Додам. Ҳама корро мекунам. Барои ман шуда дига футбол намебинед, ме? Майлаш, намебинам. Дига ошноатон ки гаппа намерид, ме? Ҳичи намерам, барои ту намерам. Савна биям намерид? Не, намерам, барои ту ман гуфтам ку. Барои ман дига наменашид, ме? Не, наменешам. Умуман ошнобозӣ намекунед? Умуман ошнобозӣ намекунам. Барои ман ҷонатонро фидо мекунед, ме? Ҳа, ошнобозӣ накардам, баъд футболба нарафтам, баъд гапба нарафтам, баъд нанӯштам, баъд мурам беҳтар де, ҷонам фидо мекунам. Ҷур. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.